хай коро чӣ хела соз шеф ҳама соз бачаҳо ҷобаҷо карданд карокора фуродан ҳама порядка кардагӣ гурӯҳ соз кор кардиса охи группа соз кор кардиса шеф ина и як нафар намереса ку да группа шеф фақат меояд бародар ям вилоят хатмон мебиёд шумо ки фақат ами худи ба худи ҳеҷ кас қайд туғли нагирифтед чок немехоҳад шеф адими коршо марама салом алейкум ва алейкум салом мумкин шеф биё шеф ҷон амира имзо монем ои умедҷон бачаак хуб буд ку коргари нағза ку чӣ хеле волид кунем мо шеф ҷон бачаи хуб ай хушрӯ кор мекунам ай хурҷанда соз нагирифтем қатиш мегум волид чӣ кунем эй худое ӯ бачаак ки кулобиро волид кардем ҷошта одам ёфтӣ о ай ваҳдати химо начухашад бародари химо вардум кор кардеси беста мустафо иҷа биё бишӣ гӯш кунӣ ҳарду ин мега хатлонӣ худат меги зарафшонӣ я дигаш мега бадахшонӣ дигараш мега ёвонӣ омо кай мешавем ҳама тоҷикистонӣ шумо метавонед ки дар бештари вақтҳо анами маҳалчигии моро мешикананд то ки ангушти ману ту мушти як ҷон нашава меҳани мову шумо ҳеҷ вақт тоҷикистон нашавад мо бояд якҷон бошем яктан бошем набигем ки зарафшонӣ нагӯем ки бадахшонӣ набигем ки ёвонӣ мо бигем ки тоҷикистонӣ бо тобакаи маҳалгароӣ ҳоле агар ҳамун шефи калон бифаҳма иван сергеевич чӣ мега мега ино дар байни худшон соз намегиранд ҳоло беса як тараф дигар кас бояд мо меҳру муҳаббат яктан якҷон тоҷикистон бошем на ин ки зарафшон на ин ки бадахшон на ин ки ёвону хатлону ва ҳоказо хезен ҳарду гӯш кунед ин гапа аз ҳамин рӯз эътиборан агар як бор маҳалчигӣ ҳарду шуморо мебинам аввал ҳарду шуморо волид мекунам фаҳмидед хуб шуд хуб шуд адими кортон шед мо ҳама ҳамқадаму якдилу якҷон ҳастем шермардони диёри тоҷикистон ҳастем баҳри моду модари модари ватан ҳам ба ҷон баробари модари ватан баҳри моду модари модари ватан ҳам ба ҷон баробари модари ватан ҳам ба ҷон баробари ватан